салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. ҳамватанони азиз, срочно ба мо коргар лозим дар шаҳри Екатеринбург. Касое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, одамои серьёзни коркун ҳастанд, метавонанд мақсад чӣ кунем, ташкил кунем, мошин биёянд, агар коркун бошанд, желани кор кардан дошта бошанд, смена 1600 1700 ҳаст, кор хлебни завод ҳаст, рибни завод. Бародари азиз, ҷои хуб бепул аз тарафи корхона хлебзавод. мақсад инҷа ки омадед, ҳар ҳафта оиликош мешавад. мақсад пули омаданатон агар аз тарафи мо бошад, чӣ мекунем, пула патихонку чӣ мекунем, вақте ки кор мекунед ҳар ҳафта, як ҳафта метавонед мисол пилус ужеравед, як ҳафта пурра кор кунед, 11400 мешавад, 1600 пилус бо роҳпили метавонед 200 рубле. хона аз тарафи корхона бепул. одамое ки желани кор кардан доранд, серьёзне ҳастанд, аз даруни шаҳри Екатеринбург бародари мисол ҳастанд, кор кардан мехоҳанд, пожалуйста биёед. мана ҳаво уже борон зада истодааст, берун ба кор кардан намешавад. барои вай худатон азоб натиҳед, корҳои дарунӣ дорем бародари азиз. моҳи завод ҳаст, худохат наздик рӯзо бо овоши помидору чиз фасовка мешавад. мақсад хеле кора ташкил карда истодем. номраи ман дар зери навор мешавад, занги шуморо интизор ҳастем. авиакасса инчунин коркарус аст, бародари азиз, дар хизмати шумо ҳастем. занг занед.